Салом алейкум, мегзарем мо ба дарси чорум ва дар ин ҷо мебинед ки қимати ifодаро ёбед, яъне ки амалҳои тақсим ва ҷамъро дорем. Вақте ки амалҳои тақсим ва зарб аст, мо якум онҳоро мекунем, сониян амалҳои ҷамъ ва тарҳро. Якум амал ин мешавад амали тақсим, яъне ки 2 тақсими 3 тақсим ҳаст ба 4 тақсими 9 ва мо бояд ин амалро иҷро кунем. Чунон ки медонем аз дарсҳои гузашта, касри аввалро ба ҳолати худ мегузорем ва касри дуюмро сурату махраҷ ҷояшро иваз мекунем. Дар ин ҷо мешавад 9 тақсими 4, ин мешавад баробар, яъне ки 2 зарби 9 шавад, агар ин мешавад 18 ва 3 зарби 4 ин мешавад 12. Агар ҳамин сурат ва махраҷро ба 6 тақсим кунем, мо ҳосил мекунем 18 тақсими 3 ин мешавад мебахшед 18 тақсими 6 мешавад 3 ва 12 тақсими 6 мешавад 2. Ва дуюм амал бошад, агар 2 тақсими 3 ҷамъ мешавад ба 3 тақсими 2. Мебинем ки ин махраҷҳо гуногунанд ва мо бояд аввал ба махраҷи умумии ин ду касрро биёварем. Чӣ гуна? Дар ин ҷо метавонем 2-и тием, 2 кара 3 6 мешавад ва дар ин ҷо бошад, агар 3 метием, 3 кара 2 низ мешавад 6. Яъне ки махраҷи умумиро мо ҳосил мекунем ва ин дуе ки мо додем бояд бо суратҳо низ чикор кунем? Зарб кунем. 2 кара 2 мешавад 4 ва 2 кара 3 6 мешавад, ҷамъи 3 кара 3 9 тақсими 3 кара 2 6 баробар. Мебинем ки ба мо махраҷҳо якхелаанд. Як махраҷро менависем ва суратҳоро чикор мекунем? Ҷамъ мекунем. 4 ҷамъи 9 мешавад, ин мешавад 4 ҷамъи 9 13 тақсими 6. ва мебинем ки чунин ҷавоб дар вариантҳои мо нест ва мо метавонем ки 13-ро ба 6 тақсим кунем, як дутугӣ мерасад, 12 мешавад ва дар ин ҷо мешавад як бақия. Яъне ки бақияро мо дар сурат менависем ва 2-ро дар пеши каср, дар касри омехта ва 6-ро дар махраҷ. Ин мешавад чунин касри омехта 2 1 тақсими 6. Яъне ки 2 дар ин ҷо омад, бақия дар ин ҷо меояд дар каср ва 6 бошад, агар дар ҷои худ меистад. Ва чунин касрро мо ҳосил кардем. 2 1 тақсими 6. ва дар ин ҷо бошад, агар ҷавоби Д ба мо тоғрӣ меояд. Мегузарем ба машқи 22. Дар ин ҷо агар бошад, агар ҳам зарб аст, ҳам ҷамъ, мо медонем ки якум мо бояд зарбро ва тақсимро иҷро кунем. 34 зарби 1 тақсими 2 ин мешавад баробар, яъне ки 34-ро мо ба 1 зарб мекунем ва тақсими 2 мекунем. 34 зарби 1 ин мешавад 34. 34-ро агар ба 2 тақсим кунем, ин чанд мешавад? 17. 17 мешавад. Хуб, анакун мо бояд 5-8-ро ҷамъи 17 кунем. Ин мешавад баробар 22-8 мешавад 22-8 ва ҷавоби А-ро чикор мекунем? Интихоб мекунем. Хуб, мегузарем ба машқи 23. Якум амали зарбро иҷро мекунем, дуюм амали тарҳро. Якум амали зарбро ки иҷро кардем, 27 зарб мешавад ба 2 тақсими 3 ва 27-ро мо ба 2 зарб мекунем, тақсими 3 мекунем. Дар ин ҷо мебинем ки мо 3-ро ба 27 чикор карда метавонем? Тақсим карда метавонем. Дар ин ҷо 9 мерасад ва дар ин ҷо яктугӣ мерасад, яъне ки 9 кара 3 27. 9-ро мо зарби 2 мекунем, ин мешавад 18. ва дуюм амал ин 18-у аз 3 тарҳи 18. Ин мешавад 0-у аз 3. 0-у аз 3 мешавад ва ҷавоби С-ро чикор мекунем? Дар машқи 23 интихоб мекунем. Хуб, мегузарем ба машқи 24. Дар 24 низ аввал зарбро иҷро мекунем, баъд тарҳро, яъне ки 24 зарби 3 тақсими 4, яъне ки 24-ро мо ба 3 зарб мекунем ва тақсими 4 мекунем. Дар ин ҷо низ мебинем ки 24-ро ба 4 тақсим кардан мумкин аст, яъне ки дар ин ҷо 6-тугӣ мерасад, дар ин ҷо бошад яктугӣ. 6 кара 4 24 аст чунки, ва дар ин ҷо 6-ро ба 3 зарб мекунем, ин мешавад 18. ва дуюм кори мо ин 25-у аз 4 тарҳи 18 ва ин мешавад чанд? 5-2 7 мешавад, 7-у аз 4. 7-у аз 4 ва ҷавоби С-ро чикор мекунем? Дар машқи 24 интихоб мекунем. Хуб, мегузарем ба машқи 25, яъне ки дар ин ҷо мебинед ки якум тақсим омадааст, баъд тарҳ, яъне ки якум мо бояд амали тақсимро иҷро кунем. 14 тақсим мешавад ба 7 тақсими 9. мо
14-ро чунин нависта метавонем. 14 тақсими 1 14 мешавад ва тақсими 7 тақсими 9. бале, чунон нависта метавонем ва медонем ки касри аввалро ба ҳолати худ ва касри дуюмро чапа нависта зарб мекунем. 7 мешавад. Ва мебинед ки дар ин ҷо мо ҳосил мекунем 14 зарби 9 тақсими 1 зарби 7. 1-ро ба 7 зарб кунем 7 мешавад ва 7-ро агар ба 14 тақсим кунем, агар дар ин ҷо 2 мерасад, дар ин ҷо 1. 1-ро ба 1 зарб мекунем 1 мешавад ва 9 тақсими 1 ин 9 мешавад, вале 2-ро фаромӯш намекунем, яъне ки мешавад дар ин ҷо 2 зарби 9 тақсими 1 1 мешавад ва агар инро ҳосил кунем, ин мешавад 2 кара 9 18. яъне ки ҳосили тақсим ба 18 баробар аст ва акнун мо тарҳро иҷро мекунем, яъне ки 18 тарҳи 12 + 2 ва ин чанд мешавад? Ин мешавад, агар 12 мешуд, агар ба мо ин 6 мешуд, вале ки мо дорем 12 + 2, барои ҳамин аз 6 камтар мешавад, 5 + 8 мешавад. яъне ки 5 + 8-ро агар ҷамъ кунем ба 12, ин мешавад 18. хуб, ва 5 + 8-ро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем дар машқи 25. хуб, мегузарем ба машқи 26. 15 мешавад тақсими 5 + 7. 15-ро чунин нависта метавонем, чунки 15 тақсими 1 ин мешавад 15 ва дар ин ҷо дорем тақсим 5 + 7. 15 тақсими 1 зарб мекунем, касри дуюмро чапа наменависем, 5 мешавад баробар, яъне ки 15 зарби 7 мешавад тақсими 5. ва ин 5-ро ба 15 агар тақсим кардем, ин ҷо 3 мерасад, дар ин ҷо бошад 1. яъне ки 3-ро ба 7 зарб мекунем, 7 кара 3 мешавад 21. хуб, дуюм амал ин тарҳ аст. Дуюм амал ин тарҳ аст, яъне ки 21 тарҳ мешавад ба 2 + 1. ин баробар мешавад, агар 2 мешуд, ин мешуд 19, вале ки мо дорем 2 + 1, барои ҳамин мешавад аз 19 камтар. яъне ки мешавад 18 + 9. 18 + 9 мешавад. ва 18 + 9-ро агар ҷамъи 2 1 кунем, ин мешавад 21. чунки 1 бо бақияш ҷамъ кунем, агар 1 мешавад 19 ва 19 ҷамъи 2 ин мешавад 21. хуб, ҷавоби С-ро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем дар машқи 26. мегузарем ба машқи 27 ва дар ин ҷо дорем 33 якум амал тақсими 3 тақсими 11 ва 33-ро бо чунин тарз нависта мо метавонем, яъне ки 33 тақсими 1 тақсими 3 тақсими 11. ин мешавад баробар 33 тақсими 1 зарби 11 тақсими 3. ва мо метавонем ки дар ин ҷо 3-ро ба 33 тақсим кунем, дар ин ҷо 11тагӣ мерасад, дар ин ҷо бошад 1, чунки 11 кара 3 33 аст. ва дар ин ҷо мемонад 11 зарби 11. хуб, 11 зарби 11 мемонад ва 11-ро ба 11 зарб кунем, агар ин 121 мешавад. хуб, дуюм амал ин бояд 121-ро мо тарҳи чӣ кунем? 12 + 1. агар мо 121-ро тарҳи 12 кунем, ин мешавад 109. хуб, 109 мешавад, вале мо 12 + 1 дорем, камтарак аз 109 камтар мешавад, яъне ки 108 + 9 мешавад. ва дар ин ҷо ҷавоби Б ба мо туғри мегирад ва мо Б-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем.